дилафрӯз каримова дар вилояти суғд ҳамчун қолинбофу адрасбоф маъруф аст. аксарияти мардуми минтақа тасвири симои падару модари худро дар қолин ба ӯ фармоиш медиҳанд. гузашта аз ин кам нестанд нафароне ки барои дӯстон ва шахсони қадрдони худ тасвири табиати тоҷикистонро низ хоҳиш мекунанд, мегӯяд дилафрӯз. то ба ин ҷо расидан дилафрӯз марҳилаҳои гуногуни омӯзиши ин касбро пушти сар кардааст. дар аввал ӯ фақат дӯзанда буд, дӯзандаи сару либоси миллии тоҷикона. пас аз он ки ин ҳунарро аз худ карду ба занони ноҳияашон омӯзонид, дасту дилашро ба дигар кор банд кард, ба адрасу қолинбофӣ. ҳунари дӯзандагиро аз худ кардам. баъд аз худ кардани ҳунари дӯзандагӣ ба занону духтарони ноҳия, аввалан мо дар ноҳия зиндагӣ мекардем, ба занону духтарони ноҳия зиёда аз 3 сол омӯзондам. баъд аз он ба донишгоҳ дохил шудам. дар давоми донишҷӯиям боз курсҳои кӯтоҳмуддати қолинбофӣ, адрасбофиро омӯхтам. меҳри қолинбофӣ дар замири дилафрӯз пас аз омӯзиши ҳунари адрасбофӣ пайдо шуд. аз он ки шаклу шева ва тору пуди ҳардуи ин ҳунар ба ҳам монанданд, азм кардам ки буфтани қолинро низ аз худ кунам, мегӯяд ӯ. вақте ки ман ба омӯхтани адрасбофӣ, атласу адрасбофӣ мерафтам, муқоиса кардам ки тору пути ин қолину адрас ба якдигар сахт алоқаманд доранд. барои ҳамин барои ман ҳеҷ мушкилие нест. ман мехоҳам ки ҳунарҳои омӯхтаи худамро боз ба дигарон омӯзонам. акнун дар қатори қолинбофҳои суғд дилафрӯз як ҳунарманди муваффақ аст. ҷоизаву ифтихорномаҳои ба дастовардааш на танҳо як гӯшаи утоқи кори ӯро ором медиҳанд, балки қолинҳои бофтааш низ бисёр хонаҳои суғдӣ ва осорхонаҳои мардумиву намоишгоҳҳоро ором медиҳанд. симоҳое ки дар қолинҳо инъикос кардааст, яқин ки чанд сад солаи дигар боқӣ мемонад. охирин чеҳраеро ки дилафрӯз дар рӯи қолин зоҳир кард, ин симои нақибхон Тоғрали Аҳрорӣ мебошад. акнун дилафрӯзи ҳунарманд дар пойтахт зиндагӣ мекунад. роҳбарияти маркази таълимии Калонсолон 3 сол қабл ӯро ба шаҳри Душанбе даъват карданд, то дилафрӯз ҳунарашро ба дигар духтарон омӯзонад. умуман духтарони мо ҳастанд ки бо корҳои майда аллакай ҳамин омехтаи ҳунарҳои мардумӣ кати аллакай як соҳибкори худро доранд. новбаста ба он ки аз фаъолияти ӯ дар маркази таълими Калонсолон муддати тӯлонӣ нагузаштааст, аммо духтарон ҳунари ӯро аз худ карданду баъзеашон ба соҳибкории хурд ҳам машғул шуданд. аз соли гузашта бошад дилафрӯз Каримова каме серкор шудааст, чаро ки дар пайи эълони солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ марказ низ нақшаву барномаҳои навро барои касбомӯзӣ роҳандозӣ кардааст. вале дилафрӯз аз серкорӣ хаста намешавад ва ҳаррӯз ҳам надорад, зеро аз зиёд шудани кор самара низ зиёд мешавад.